дар рӯзи дуюми мусобиқаи душанбе гранд-слам 2025 низ варзишгарон дар 4 вазн 63 ва 70 кг байни бонувон ва миёни мардон бошад 73 ва 81 кг идома кард. Тоҷикистонро дар рӯзи дуюми ин мусобиқаи сатҳи баланд 8 ҷудокор намояндагӣ кард. дар вазни 73 кг Абубакр Шеров, Муҳиддин Асадуллоев, Беҳрӯзи Хоҷазода, Ворис Назаров ва дар вазни 81 кг бошад Сомон Маҳмадбеков, Муҳаммад Юсуфзода, Ғани Ғанизода, Сайфиддин Сайфиддинзода намояндагӣ карданд. яке аз умедҳои асосии мунтахаби ҷудои кишвар Абубакр Шеров дар гранд-слами душанбе дар даври аввал озод буд. ёдовар мешавем, ки Абубакр Шеров дар гранд-слами Баку нишони биринҷӣ ба даст оварда буд ва дар гранд-слами Абу-Даби бошад ба гирифтани нишони нуқра ноил гашта буд. ҳамакнун Абубакр Шеров имкони хубе ба даст овардани нишони тиллоро дар гранд-слам пайдо намуд. дар даври дуюм Шеров бо варзишгаре, ки таҳти парчами Федератсияи байналмилалии ҷудо баромад мекард, ҳунарнамоии худро оғоз кард. Дмитрий Кузнецов ҳарчанд бар муқобили Шеров зиёд талош кард, ҳамин гуна Шеров бо ба даст овардани Юко ва Вазари тавонист, ки ин рақиби худро шикаст бидиҳад. дар рақобатҳои вазни 73 кг ҳамзамон намояндаи дигари Тоҷикистон Муҳиддин Асадуллоев низ ҳунарнамоиро хуб шурӯъ кард. ҳарчанд Муҳиддин дар даври аввал озод буд, вале дар даври дуюм бар яке аз рақибони асосии худ аз кишвари Муғулистон Илхама Инхилдули 23 сола зафар ёфт. қуввозмоии онҳо сахту сангин сурат гирифта, Муҳиддин Асадуллоев бо як юко тавонист, ки ин рақиби худро аз сари роҳаш берун бисозад. вале акнун Муҳиддин Асадуллоевро боз рақобати аз инам мушкилтар дар пеш интизор буд, зеро дар даври сеюм аллакай ду намояндаи Тоҷикистон, ки дар вазни 73 кг баромад мекунанд, дар рӯ ба рӯи ҳам қарор гирифтанд. ҳамин гуна натиҷаи ғайри чашмдошт барои ҷудои кишвар ба миён омад. Абубакр Шеров ва Муҳиддин Асадуллоев барои баромадан ба марҳилаҳои асосии мусобиқа байни ҳам сабқат карданд, ки дар ҷараёни рақобат бар муқобили Муҳиддин Асадуллоев Шеров 3 шидо гирифта аз идомаи мубориза маҳрум шуд, ки чунин ҳунарнамоиро бар муқобили варзишгари 19 сола аз Шеров касе мунтазир набуд. баъд аз нокомӣ аз варзишгари 19 сола Абубакр Шеров муборизаро барои медали биринҷи гранд-слами душанбе идома дод. барои баромадан ба финали гранд-слами душанбе Муҳиддин Асадуллоевро зарур буд, ки бар муқобили Ҳоҷи Акбар Тошев аз кишвари Узбекистон ҳунарнамоӣ бобарор анҷом бидиҳад. ҳамин гуна варзишгари 19-солаи кишвари мо аввал Вазари кор кард ва баъдан онро ба ипон табдил дода, Ҳоҷи Акбар Тошевро аз сари роҳи худ канор гузошт ва бори аввал дар корномаи варзишии худ ба финали гранд-слам роҳ ёфт, ки ин дастоварди арзанда на танҳо барои худи Муҳиддин Асадуллоев, балки барои мунтахаби ҷудои кишвар низ маҳсуб меёбад. ҳамакнун дар финал варзишгари кишвари моро намояндаи Муғулистон Бадзая Эрданебайр интизор аст, ки умедворем дар ин қуввозмоӣ бо вуҷуди он, ки намояндаи Муғулистон таҷрибаи бештар дорад, паҳлавони мо тамоми қувва ва нерӯи худро баҳри ғалаба сарф карда, нишони тиллои гранд-слами душанберо ба гардан овезон хоҳад кард. Беҳрӯзи Хоҷазода ҳарчанд дар даври аввал озод буд, вале дар даври дуюм ӯро варзишгаре, ки таҳти парчами Федератсияи байналмилалии ҷудо баромад мекард, интизор буд. рақиби Хоҷазода Беҳрӯз Сайхан Шабихонов маҳсуб меёфт ва дар ҷараёни қуввозмоӣ фаъолии Хоҷазода барало эҳсос мешуд, ки ва Шабихонов бошад 3 шидо гирифт ва аз идомаи рақобатҳо маҳрум шуд. Беҳрӯзи Хоҷазода бошад акнун муборизаро дар даври навбатӣ идома дод. барои роҳ ёфтан ба даври ниманиҳоии мусобиқаи мазкур варзишгари кишвари мо Беҳрӯзи Хоҷазода бар муқобили намояндаи кишвари Ирландия Грин Ҷошуа сабқати бисёр ҳам мушкилро сипарӣ кард. дар ин қуввозмоӣ варзишгари кишвари мо аввал юко кор кард ва баъдан онро ба ипон табдил дода тавонист, ки ба пирӯзӣ даст биёбад ва ба даври сеюм биравад. Беҳрӯзи Хоҷазода бори сеюм болои татами баромад, ки ин навбат ӯ бо
Бадзая Эрденебай қувозмоӣ кард. Дар ин нерӯсанҷии баробар дар ибтидо ҳар ду варзишгар яквазариро аз ҳамдигар ситониданд, вале дар вақти тиллоӣ Эрдебай Бадзая тавонист ки боз як вазари дигарро ба даст биёрад ва ин вазари акнун варзишгари тоҷикро барои баромадан ба финали мусобиқа маҳрум кард. ҳамакнун барои ба даст овардани нишони биринҷии гранд-слами душанбе ду тан аз намояндаи Тоҷикистон Абубакр Шеров ва Беҳрӯзи Хоҷазода дар вазни 73 килограмм байни ҳам сабқат мекунанд. дар ин мусобиқа Ворис Назаров низ вазни 73 килограмми мунтахаби Тоҷикистонро комил мекард. Ворис дар даври аввал бо ҷудокор аз кишвари Хорватия Клакар Роберт қувозмоӣ кард. Ворис дар ин қувозмоӣ бо ду вазари тавонист ки рақибашро мағлуб бикунад ва ба даври дигар биравад. аммо роҳи Ворис дар гранд-слами душанбе дуру дароз набуд, зеро дар даври дуюм аллакай ӯро намояндаи кишвари Муғулистон Бадзая Эрденебай 25 сола интизор буд ки дар ин қувозмоӣ ҷудокор аз кишвари Монгола тавонист ки сади роҳи варзишгари тоҷикро бигирад ва ҳамин гуна Бадзая акнун муборизаро дар вазни 73 килограмм дар даврҳои оянда идома медиҳад. дар рақобатҳои вазни 81 килограмм Сомон Маҳмадбеков дар даври аввал озод буд. рақобатҳои худро аз даври дуюм шурӯъ кард. рақиби нахустини варзишгари кишвари мо нафаре барои Сомон бегона набуд. Қурбанкудиев буд ки ҳар ду дар як толори варзишӣ дар Федератсияи Русия ва ҳамзамон дар толори Ҳоҷишариф бо ҳам тамрин мекунанд. қувозмоии ин варзишгарон дуру дароз тӯлонӣ идома кард. ибтидои рақобат барои ҳар ду варзишгар бенатиҷа анҷом меёфт. Кудиев дар ҷараёни қувозмоӣ ду маротиба шидо гирифт ва дар ниҳоятан Сомон Маҳмадбеков аз ҳунар ва маҳорати хуби худ истифода карда тавонист ки тавассути вазари ин рақибашро шикаст бидиҳад ва ба даври дигар биравад. дар даври дуюм варзишгари тоҷикро намояндаи кишвари Италия Виненсо Пелигра интизор буд. қувозмоии онҳо дуру дароз идома накард, зеро Сомон Маҳмадбеков тавонист ки ин ҳарифашро шикаст бидиҳад ва ба даври нимниҳоӣ биравад. дар даври ниманиҳоӣ барандаи нишони биринҷии бозиҳои олимпӣ, чемпиони ҷаҳон байни ҷавонон ва ғолиби даҳо мусобиқаҳои дигари байналмилалӣ Сомон Маҳмадбеков бо варзишгар аз кишвари Гурҷистон Коте Капанадзе сабқат кард. Коте Капанадзе 22 сол дорад ва дар ин нерӯсанҷӣ тавассути ипон варзишгари кишвари мо зафар ёфт ва роҳи худро ҷониби финал ҳамвор кард. ҳамакнун дар финали мусобиқаи гранд-слами душанбе Сомон Маҳмадбеков бо варзишгаре ки таҳти парчами Федератсияи байналмилалии ҷудо баромад мекунад қувозмоӣ хоҳад кард. Сомон бо Адам Цешаеви 23 сола барои медали тиллои мусобиқаи мазкур даст ба гиребон хоҳад шуд. дар рақобатҳои вазни 73 килограмм се тан аз ҷудокори кишвар барои медал мубориза бурданд. нахуст ду чеҳраи номошнои гӯштини кишвар Беҳрӯзи Хоҷазода ва Абубакр Шеров барои ишғоли зинаи сеюм ба майдон баромаданд. дар ин қувозмоӣ нерӯи ҷавонӣ ба таҷриба зафар ёфту Абубакр Шеров ду маротиба аз Беҳрӯз ва зари ситонид ва ин кофӣ буд ки барандаи медали биринҷии мусобиқа бишавад. дар финали ин вазн чеҳраи навшукуфта дар ҷудои кишвар Муҳиддин Асадуллоеви 19 сола бо Эрданбаяр Бадзая аз кишвари Муғулистон рақобат кард. Асадуллоев дар миёнаи қувозмоӣ аз як зидди ҳамлаи рақиб истифода карда имтиёзи юко кор кард. дар идомаи қувозмоӣ талошҳои рақиб бештар буд, аммо Муҳиддин бо азму иродаи қавӣ ва омодагии ҳамаҷониба бар муқобили ин рақиби таҷрибадор муборизаи шадид бурд ва ҳамин гуна ба сабаби дастовардҳои мунтахаби ҷудои кишвар пас аз Эмомалии Нуралӣ дуюмин медали тиллоро аз гранд-слами душанбе илова кард. Муҳиддин Асадуллоев соли гузашта дар чемпионати ҷаҳон байни ҷавонон медали биринҷӣ ба даст оварда буд ва ин аввалин дастоварди арзандаи ӯ дар байни калонсолон маҳсуб меёбад.
эмомалӣ нуралӣ ин натиҷаро дар вазни ту 66 килограмм ба даст овард. дар рӯзи дуюми рақобатҳои гранд-слами душанбе ду тан аз варзишгари тоҷик ки дар вазни 73 килограмм ҳунарнамоӣ мекарданд болои минбари ифтихорӣ даъват шуданд. ду нишони биринҷии вазни 73 килограммро Абубакр Шеров аз Тоҷикистон ва Ҳоҷиакбар Тошев аз кишвари Узбекистон ба даст оварданд. Медали нуқраи мусобиқа ба кишвари Муғулистон меравад, ки онро Эрденбаяр Бадзая ба гардан овезон кард. Нишони зарини вазни 73 килограмм қафаси синаи Муҳиддин Асадуллоевро зебу зиннат дод. Медалҳоро дар вазъияти тантанавӣ раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ тақдим намуданд. дар рақобатҳои вазни 81 килограмм дар миёни 4 варзишгари тоҷик танҳо ба Сомон Маҳмадбекови соҳибтаҷриба муяссар гардид, ки рақибони худро яке пайи дигаре шикаст дода то марҳилаи ниҳоии мусобиқа роҳ биёбад. Дар финали мусобиқа Сомон Маҳмадбеков бо варзишгаре, ки таҳти парчами Федератсияи байналмилалии ҷудо баромад мекард, рӯбарӯ гашт. Адам Сечоев дастпарвари мактаби ҷудои Федератсияи Русия буда яке аз беҳтарин ҷудокорони ҷавон дар ин кишвар маҳсуб меёбад. Дар финал ҳар ду варзишгар барои дарёфти нишони тилло муборизаи шадид анҷом доданд. Варзишгари тоҷик бар муқобили ин рақиб аз лиҳози тактикӣ бисёрам хуб омода шуда буд ва нагузошт, ки рақиб амал ва мақсадҳои худро анҷом бидиҳад. ҷараёни рақобат бисёрам ҷолиб сурат гирифта, дар як ҳолат Сомон Маҳмадбеков дар бахши кор дар замин тавонист, ки рақибашро андаке нигоҳ бидорад ва тавассути ин амалаш варзишгари тоҷик юко кор кард. Дар идомаи вохӯрӣ дигар мухлисон амалкарди ҷолиберо аз ҷониби ҳар ду варзишгар надиданд ва Сомон Маҳмадбеков тавонист, ки медали тиллои навбатиро, ки аз рӯи шумора сеюмин тилло дар гранд-слами Душанбе маҳсуб меёбад, ба сабади дастаи мунтахаби ҷудои Тоҷикистон шомил бикунад. ёдовар мешавем, ки Сомон Маҳмадбеков моҳи гузашта дар чемпионати Осиё оид ба ҷудо, ки дар Бангкок баргузор шуда буд, медали нуқра ба даст овардааст. ҳамзамон дастоварди арзандаи Сомон Маҳмадбеков дар корномаи варзишиаш ин албатта, ки нишони биринҷии бозиҳои Олимпии Париж 2024 ба ҳисоб меравад. ҳамзамон Сомон Маҳмадбеков миёни ҷавонон унвони қаҳрамони ҷаҳонро низ соҳиб аст. Барои Сомон ин дуюмин нишони тилло аз мусобиқоти гранд-слам ба ҳисоб меравад. ҳамзамон он як нишони тиллои гран-приро низ дорад. бо ҳамин ғолибони вазни 81 килограмм низ муайян шуданд, ки зинаи аввалро Сомон Маҳмадбеков, зинаи дуюм насиби варзишгар Адам Сечоев гашт. ду тана зинаҳои сеюми ифтихориро варзишгари Узбекистон Муродҷон Юлдошев ва Коте Капанадзе ба даст оварданд. медалҳоро ба ғолибони вазни 81 килограмм қаҳрамони бозиҳои олимпӣ, ҳамзамон ноиби президенти Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон Дилшод Назаров дар вазъияти тантанавӣ тақдим намуданд. дар рӯзи дуюми гранд-слами Душанбе ба хотири ҳунарнамоӣ ду тан аз чеҳраи намоён ва умедбахши кишвари мо суруди миллии Тоҷикистон садо дод, ки ин боиси ифтихор ва сарфарозии ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ мебошад. бо ғолибони вазни то 81 килограмм инҷо аксҳои хотиравӣ гирифта мешавад ва бояд қайд намоем, ки баъд аз ду нишони тиллое, ки имрӯз ҷудокорони мо Муҳиддин Асадуллоев дар вазни то 73 килограмм ва Сомон Маҳмадбеков дар вазни то 81 килограмм ба даст овардан